салом дӯстон, бинандагон ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали мо. Дӯстон, хуш омадед ба сомонаи мо. имрӯз 9 июни соли 2026 як дона хона аст аз ноҳияи Фархор, ки баҳри шумо аз видеонавори зинда карда пешниҳод кардем. хоҳишмандам лайкора бизанем. хона дар лаби роҳ аст. дар лаби роҳе ки трасса бардор азиз, автомобилҳо мерава меоя ва тамоми нуқтаҳои хизматрасоние ки ба мо шумо лозим аст, аз он ҷумла бозорча, мағозаҳо, аптека, дигар ҳамаш дар ҳамин наздикиш ҳаст. меҳмоное ки нав омадед, лайкора ҳатман бизанена, дар канали мо обуна шавед ва баъдан барои қабули реклама ҳатман дар ҳамин рақамҳои рӯйнор буда метавонед ки муроҷиат кунед. аз наздик рафта видеонаро зинда мекунем ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем хонаҳои шуморо низ. ассалому алайкум дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам. дӯстон, мо айни ҳол қарор дорем дар ноҳияи Фархор, дар Балшевик, агар шунида бошед, наздик ба бозорча ва дигар нуқтаҳои хизматрасонӣ. хонаи истиқомате ки мо имрӯз баҳри шумо пешниҳод мекунем дӯстон, ки дорои 14 сотиқ замин бо даҳон осон аст ва 3 дар хонаи дигар. хоҳишманд ҳастам аз аввал то охир навора тамошо кунем ва фикри ақидаи худтона дар комментария нависед. дӯстон, ворид мешавем аз дохили дарвоза. хоб, дар ин тараф чи аст? ин ҳама дарахтҳо дӯстон ба шумо мева метаҳад. ана дарахтҳои анор, уҷа бо чормағзе дӯстон. инаи боз алои мешавад чор тарафи нами хона. хулосаи гап ки маҳкам кардагӣ. дар ин қисмат бардор азиз чи аст? оғилхона аст ки дарунаш пур аз ҳезм, боз и плюс кори шумо мешавад. ҳамаи ҳамина сум аст бардор. не дарахтҳо агар буфоратон хайёра мезане. хулоса дав қисмат бибинед да. бо қисмат хулоса дамҷа ҳоҷатхона ҳай. ин тарафта оғилхона барои чораҳои калони шохдор ва хурди шохдор дар ин қисмат. ҳамом низ дорад дав тараф бардор. ҳавилча ростига бениҳоят кушод, зебо. таби инсон волида мегардад. қисмати дарунои хонаро ман нишонтон метам. ҳатман лайкора бизанед, зон дар канали мо обуна шавед. ҳавлиё ҷои дар кориш хулоса ки семент кардаган яке сяшка рехтага барои барф ва борон. ҳамсоя бениҳоят инсонҳои хуб. дар масъалаи ҳуҷҷати ҳамин хона бигзарем дӯстон, ягон хел мушкил намешавад. дар гапи ман хулоса худам ҷавоб метам. хуб дӯстон, дар ин қисмат ҷои ҳаммом аст. хулоса аки ин хона рости гап айни ҳол ҳеҷ кас зиндагӣ накардестай. ана иҷа ҳаммом мешавад, иҷа анҷемхона. ягон чизи чораи худтона хулосаи гап ки мегзорен дӯстон. дар ин тараф чиз ва чораи худатонро мегзорен. ҳеҷ кас зиндагӣ накардеста ин хонада. айни ҳол бигзарем ба қисмати даруни хона. ма шумода нишон метам дӯстон. хуб, хулоса ки худтон бибинед. ҳуҷраҳо бошад калон аст. хеле майдачӯйда ҳуҷра нест дӯстон. ҳуҷраҳои кушод ва барҳаво. хулоса ана иҷа бошад калидор аст дӯстон. калидораш ана 3/7 иҷа. ин калидор 3/7 мешавад. аз якдама шумода нишонтон батам. хулоса ки худтон бибинед. ин қисмати аввали хона. иҷа да я лампочкаи хеле рӯшантар мезанед, то хонатон рӯшан меояд. хулоса ин қисмати аввали хона. бибинед дӯстон. ин хона 7.5/4 бод. хона якам. хулоса ба дуюм ҳуҷра мегзарем дӯстон. ҳуҷраи дигар. ҳуҷраи дуюм дӯстон 7/5 ҳастин.
یک قسمت باشد 7 و 5. در مسئله چیز و چاره خانه خلاصه که خودتان با صاحب خانه میتونیم که معامله کنید. خلاصه این همی خیلی دوستان حجره سیما ما شما در نشان تون بتم مردور عزیز. انا این باشه خانه سیومین بازی شما در نشان بتم دوستان. خلاصه خودتان ببینید پای افتادان باشم. انا این خانه سیوم خانه سیوم باشد 4 به 10 هست دوستان. این خانه 4 به 10 ببینید. خلاصه که همین دوستان در آخر برنامه نرخ نوای خانه را شما می‌بینید. همین 14 ساتیق واسه در خانه حمام حاجت خانه دیگر پلس ای باز جای خوب نرخش 330,000 سومانی اکه میگه همیقه صاحب خانه میگه همی خیلی نکه شما باور نکنه مردارو باز ارزان میکنه معامله خوب میکنه قد شما حتما دوستان از نام کانال من زنگ زنید معامله زیبا کرده میشود. همه همین درخت ها گرد و اطراف ساتیق زمین انا حجره های خانه دیگر همه همین دوستان رسخودش خلاصه گپ که خطون فکر کنین. در او قسمت که دوستان عزیز جای چاروا بود یعنی که اغل خانه پر از هزم کنده و دیگر ای باز پلیس کار شما میشود 1 ساله دیگر ذخیره کنده تون همجده هسته. این مرحمت کسانی که خریدار باشد اگر حتما از امی کانالی من زنگ بزنید باز معامله زیبا کرده میشود. و بعدا برای قبول رکلام دوستان خانه ماشین زمین مال محصول تکنیک ها است میتونید که در می رقم های روی ناربوده برای رکلام این دوستان مراجعت کنید. خلاصه که ما در خدمت شما هستیم. با شما تشکر که تو همین دان با من مدد نوار تماشا کردین لایک بدین. من می‌ندور تو نوارهای آینده خدای یار مددگارتون باشد. پناهتون به خدا دوستان.